ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми ғариб ва мардуми сарбаланди тоҷик. Бардоро имрӯз 20 январи соли 2025 навор кардам баҳри шумо. Мошинаи арзон монагим Астраев ҳаст. Хулас ВАЗ 2107, ВАЗ 2115, ВАЗ 2110 ҳам ҳаст бардоро. Мошинҳо аз 10, 11, 15 ҳазор сомон хулас ҳами тарафода фир мегардад. Як донаи лайкора бизанед бардоро, касе ки дар ҳамин канал нав омаге меҳмон боша агар ҳатман подписатсия кунед широинар. Салом ва дуруди ман баҳри шумо дӯстони азиз. Агар ки шумо хона дорен ёки мошин, ёки замин, ёки квартираи фурӯшӣ, марҳамат рақамҳои ватсаби мо ба мо занг бизанен. Дар навраҳои оянда, яъне ки дар видеои дигари хона ёки мошин ёки замини шуморо реклама мекунем дӯстон. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ба шумо грузопирёзки Акаи Нозима тавсия метем ки тӯли чандсолаҳо оиди ҳамин система кори фаъолият мекунанд. Мақсад барои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, ба Тоҷикистон мебаранд, мерасонанд. Бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону Бухтару Кулоб, Восеъ, Файзобод ва дигар шаҳрноҳои Туристон бурда мерасонанд. Аз номи канали Саудо ТВ ба ширкати Акаи Нозим занг занед. Мақсад борошон ҳар ҳафта ба Тоҷикистон мераса. Марама занг зад сон роҳӣ кунед бортона. Бародаро, ҳами акамонда мақсад хона дар курай, акамон клиенти таппа тайёра, яъне хона аз шаҳри Ваҳдат мақсад ма дар курай мега то 260 ҳазор сомона мақсад зур мераса. 120 ҳазор сомониша сраза метимаш мега, боқӣ мондаша ҳар моҳ мақсад айни ҳол дар шаҳри Россияем кор мекунам, ҳар моҳа сумша метим. Рақамош охирш 0532 номери русӣ ватсап дора, зангш бизанед акада. Ба эълони якм имрӯза он мегзарем широи нар. Ана акн навори Авто ТВ саршид ба ҳазур бошен тамошо кунед навора. Хундай Аванте бардоро 2008 солаи 1.6 мотораш, бензини холия, яъне коробка автомат бардоро. Рақамон 150 02 07 895 ба плюс 7 сар мешавад, яъне рақами русӣ. ватсап дора. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 дар электропакет, документош бучидаги, мошин айни ҳол хона да ховай. Аз номи канали Авто ТВ шумо бардорои азиз мақсад занг бизанем, бо шумода муомилаи хуб мекунад насиб боша. мошин ягон дард надора. ҳами як бор мега маслаша алиш кардагим тамом. Дигар мошин гаштай моика ба моика, яъне тоза фасон озода. Нархи мошин 80 ҳазор сомонӣ мегад, алиш ҳам мешава ба квартира неки. Ба якм эълон мегзарем инак дӯстони азиз. Бардоро ҳами акамон ҳезм дора, яъне аловӣ, аниқтараш кнда дора. Мақсад бисёр ай мега мефурӯшмаш. Чихе ки шумо дидесе, рақамона 111 29 32 42 бардоро. ватсап астай. успед кинем бардоро, акамонда занг бизане, ҳезм бисёр дора, мақсад барои печка. ҳатман алоқа кине акамонда. эълони сеюм мегзарем бардоро. бардоро камтарак хатогӣ шидаги, мақсад эълони якма дубор нафаҳмида мондаем, дара фаромӯш кардем, хай туғре. эълони сеюм Opel Астраев солош 1993. айни ҳол мошин дар шаҳри Нав қарор дорад бардоро, айни ҳол бензин плюс газай. кузоваш седан. Анаиҷаш бардоро салон шай бинен тамошо кунем, мақсад ба чашми сар дар кузови седан Астраев имзамон. Аби моторш 1.6, хай коробка механика бардоро. Рақамо 002 боз 02 32 02. ватсап астай. метавонед ки ҳатман занг бизанед. мотор 100%, коробка 100%, хадавоям 100%, балоно 90%, 1 сол ҳуҷҷат плюс утилизатсия. мошин 93 97 кг. мегири фақат ҳай мекунем бардор мошина. 4 эълон да мегзарем инак дӯстони азизу арҷманд. боз Астраев, иам дар кузови седан. айни ҳол дар Ваҳдат қарор дорад мошин. солаш 1994. бензин плюс газ. аби моторш 1.6, коробкаш механика бардоро. рақамона 107 51 0005. ватсап дорам, метавонед ки шумо ҳатман занг бизанед. 4 балони резини пачка, чашкаш варид надора, кафидаги пусидаги надора. бо плюс ҳамаи 1 сола ҳуҷҷат плюс утилизатсия, бо плюс дига муомила дора бардоро. 28 ҳазор. як
рафта мошина аз наздик бибинен. Я Исуса хайкне бардро важди никне агар мақултон бишава 28000 мондагиай боз муомила дура. Марҳамат усвет кен шеруинар. 5 элони имрӯза монда мегзарем. 5 элони Авто ТВ да бардро. Боз як тайга Астраев дар кузови Хеҷибек солиш 1990 май дар бохтар қарор дорад. Айни ҳол бензини холли, абё моторш 1.6, коробка механика. Анаҷа салон шаварду тамошо кунед. Рақамо 5 65 31. WhatsApp дорад ва ҳамдастӣ. Срочна фурӯхтан дар кора мега. Мотори нав мондагай, балношам созай, ҳуҷҷатош неки тамом шидага мега, бо неки муомила карда мешавад. 19000 сомонӣ бардоро як расчёти ҳами мошина бигирен агар харидор бошенда. Элони шашм мегзарем дӯстони азизи ман. Элони шашмон боз Астраев. Соли 1995 мошин сафеди тозаи хушрӯяк. Лубои ҷубрай ба мошин сафед ҷилва метаяне. 28000 сомонӣ мега акамон. Айни ҳол ин мошин дар шаҳри Душанбе. Бензин плюс газ. Абё моторш 1.6 16 оддияне механикаи мошин. Рақамо 88 88 97 755. WhatsApp дорад. Метавонед ки шумо занг бизанед. Мошин дар Душанбе, яъне ки рай рӯжда гаштагия уже хитонда маълумай. Коробка хадовоиш созай бад нестай. Фақат конкретни харидор боша мега бо муомила мекунем хатиш. Элони ҳафтум мегзарем дӯстон. Боз як мошини дигар. Боз Астраев. Ира солиш 1990. И дар шаҳри Бохтар, яъне ки дар Қирғонтепа қарор дорад. Айни ҳол бензин плюс газай. Хайкузов седан, абё мотор 1.6. Коробка яъне механика. Рақамон 130 09 66 60. WhatsApp дорад. метавонед ки шумо ҳатман дар WhatsApp бинависонед. алоқа кунед хатиш. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Састанаш зурай. ҳуҷҷатош неки тамом шидага мега, утилизатсия надора. Марҳамат бо камтар дига муомила карда мешавад. Яъне ки срочна фурӯхтан дар корай. ҳолати мошин бардорори намхел солиш 1990 28000 сомонӣ мега акамон. Бо ҳатман муомила. Мотор, коробка, хадавоишам созай. Мошин кит хӯрдагӣ надора. яъне ки дар сурат чихе ки десян шумо да маълумай бардоро. Ба элони ҳаштум мегзарем. Элони ҳаштумонам беҳад элони хубай. Lexus GS. Дар шаҳри Бохтара, яъне дар Қирғонтепа, яъне солиш 2006. Мошинча нав. ҳозир нархша мегум бардор. Солиш 2006. Холи бензинай. Коробка автомат. Абё моторш камтар калонтар, неки назар ба дига мошинои камрасход, яъне абё моторш се. Нархша акамон 65000 сомонӣ мегад. Боз ҳатман муомила. 9 моҳи дига ҳуҷҷат дора. Бари мошин, яъне ки бари дараш камтарак краска талабай, яъне ки шпаклёвка ҳайда бардоро. Рақамо плюс 7 қати 977 505 86 48. WhatsApp дорад. метавонед ки акада занг бизанед. 15 рӯзи дига танировка дора. чихолош кӯна, яъне ки утилизатсия кардаги. ина марҳамат дӯстони азиз, агар ки маъқултон боша ҳатман акада занг бизанед. Да бохтарай мошин. элони наҳум мегзарем дӯстон. элони наҳумонам элони хубай. Хундай Солярис. касе ки айни ҳол дар шаҳри Санкт-Петербург қарор дорад, ина акамон да ҳамун тарафи шумои мақсад ҳатман зангш бизанед акада. нархи мошина 670000 рубл мега бардоро. солиш 2016. салон погиза кожа. Обогрев сидельни дора бардоро. Коробка автомат. Абё моторш 1.4. камрасходай уже хитона маълумай. мошин ягон дард надора. мегири ҳай мекини мегарди бардорҷон. рақамо плюс 791 928 90 00. WhatsApp аста метавонед ки шумо занг бизанед. боз ҳатман аз номи канали мо муомила кунед. яъне даҳум элон мегзарем дӯстон. ана ака элони вазу сар шид. элони мошинои маладёж низ сар шид шербачо. ба ҳазор гӯшен, тамошо кунен. вақте вазуд омадем, лайкора фаромӯш намекунед шеруинар.
ва аз 2107 солиш 2006 дар душанбеи айни ҳол 15000 сомонӣ мега нархи мошина. даруни мошин кушодай ба ҳазор мешинӣ. кузов седан, объем моторш 1.7, механика коробкаш. рақамо 918 81 2006 ба плюс 990. ҳуҷҷат надоране ки ай пеш биё мошини як бибин бардори Isuzu ҳаваждени ки агар маъқул боша боз қатъи муомила мекунем мега. мотор, коробка, ходовой ҳамаш 100%. марҳамат харидоро мошини мо 2006 солаш. 11 эълон мегзарем бачо. эълони 11 ваз 2115. ира солаш 2001. мошинчаи навай. дар душанбе айни ҳол қарор дорад. светеш сиячхе ки хитон десен якта танировкаш кини агар балоноша мойкада буда як сия кини мошини молодёжный меша чётка. 11500 сомон боз муомила. бензин плюс газ, кузов седан, объем мотор 1.6, коробка механика бардоро. рақамо 021 04 22 11. ватсап астаи. мошинча дар ҳолати хуб қарор дорад. коробка ходовои 100%, 4 балони 70%, аккумуляторш нав, мотор инжектор. ҳуҷҷатош не ки бучтега бардоро. срочно пул дар кор мега акамон. мақсади гап ки агар конкретни харидор боша бо муомила мекунем. марҳамат кунем бачаҳо, зангш бизанем. эълони 12 мегзарем. инак эълони 12 ам эълони бад нест бардоро. ваз 2110. 2010 солаш. 2010. душанбе дай. ҳозирашта мошин дар душанбе. бензини газай. хай кузов седан. объем моторш 1.6 не, объем моторш 1.5 бардоро. коробкаш механика. инаҷа салонша чихи хитон десен сиякаги салонош, яъне рақамои ватсап ва ҳам дастии акамон 933 03 48 84. ватсап дора, метавонед ки шумо занг бизанед. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. срочно фурӯхта мешавад. алиш ҳам мешавад мега бардоро. мақсад масъалаи алишам мебинем. агар бардорои ма маъқултон боша марҳамат зангш бизанед. 12000 сомон дар душанбе. 13 эълон мегзарем бардоро. эълони 13 беҳад эълони хубае. ваз 2110. солаш 2003. мошинча хеле сирпакай бардоро. дар душанбе қарор дора айни ҳол. бензин плюс газ. объем моторш 1.6. коробка механика. рақамо 003 91 677. ватсап дора, метавонед ки шумо занг бизанед. аккумулятор нав пачка. 4 диска балони нав. ходовои навкадагим. ҷавобиш қатъӣ. мотор соатвори кор мекунад. объем моторш 1.6, яъне ки 16 приора. моторш умуман дуд намекунад. маслам намехӯрад. 4 дар электропакет. 10 моҳи дига ҳуҷҷат дора. утилизатсияам дора бардоро. алиш фақат ба 014 ёки 015 ё 99 сос қатъӣ тайёр кардагӣ боша агар алиш мешава мега бардоро. илтимос ғам натен. касе ки мақсад харидор нест, харидори аниқ боша биёя мега бо аз пеш муомила мекунем. 20000 сомонӣ мега нархи мошина. дӯстон расидем ба анҷоми барномамон. ягон ҷо нагрез бардорҷон. як дона лайк подписия дами канал зерка. баъд хушомади шербача. барои реклама метавонед ки муроҷиат кунед. мисли ҳамин инсоно хона, мошин, замин чизе ки дорен рекламаш мекунем бардоро дар навори оянда. сарбаланду хонаобод бошед то наворҳои оянда. худованд ёру мададгортон бошад шербачаҳо. паноҳтон бар худо.